мақомоти вазорати корҳои дохилӣ имрӯз дар нишасти хабарӣ гуфтанд соли гузашта аз як ҳодисаи террористӣ пешгирӣ намуданд. Ба қавли ин ниҳод, як узви доиш мехост дар нисбати кормандони милиса дар ноҳияи шаҳри Нав суиқасд ва амали террористӣ анҷом бидиҳад. иттилои алтернативӣ дар ин бора ҳанӯз дастрас нест ва мустақилона тасдиқ кардани ин хабар мумкин нест. ҳамзамон вазири корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти даҳҳо нафар бо иттиҳоми терроризму ифротгароӣ гуфт. дар натиҷаи муборизаи қатъи 1091 ҷинояти хусусияти террористии экстремистӣ ошкор гардиданд. 271 нафар аъзои тарафдорони ин равия дастгир карда шуданд. шумо доим ба ин диққат медиҳед. ман мехостам номбар кунам кадом гурӯҳ ҳастанд. бародарони мусулмон 148, давлати исломӣ 39, гурӯҳи 24 8, ҳизби наҳзати ислом 17, ҷамоати ансаруллоҳ 8, ҷамоат ҳизби таҳрир 2 нафар, алқоида 3 нафар, ҳаракати толибон 1, ҷамоати таблиғ 1 нафар дастгир шудааст. дар ҳамин ҳол ҳусейн ашуров, муовини раҳбари созмоне дар Тоҷикистон, мамнӯи гурӯҳи 24 омори вазорати корҳои дохилиро беасос номид ва гуфт, ки то ҳол айбномаи расмии аъзои боздоштшуда ва истирдодшудаи ин гурӯҳ барояшон маълум нест. инҳо аслан ҳеҷ асосе надоранд. Танҳо дар соли 2020 3 нафар аз аъзои гурӯҳи 24 ба Тоҷикистон истирдод шуданд ва инро мо расман дар сайтмон пахш кардем. ва то имрӯз аз тарафи режими Эмомалӣ Раҳмонов ҳеҷ изҳороте нисбати ин аъзоҳои мо дар ҳеҷ ҷо пахш нашудааст, ки онҳо чӣ гуноҳе доштанд ва чанд сол маҳкум ба зиндон шуданд. аз ин лиҳоз гуфтаҳои вазири корҳои дохила беасос аст ва бедалил аст. дар ҳамин робита бобоҷони қайюм, як сухангӯи ҳизби наҳзати исломӣ гуфт, ки ҳукумати Тоҷикистон аъзои дарватан будаи онҳоро дар бозиҳои сиёсии худ истифода мебарад. мо борҳо таъкид кардаем, ки ҳукумат бо аъзои дар дохили кишвар будаи ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ҳамчун гаравгон муносибат мекунад. ҳар гоҳ фишор болояш бештар шуд ё ин ки хост иттиҳомиро болои ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон бор кунад, ҳатман чанде аз онҳоро боздошт мекунад ва зери шиканҷаву таҳдиду фишор ҳар чӣ бихоҳад аз забони онҳо матраҳ мекунад.